дӯсташ медорӣ? мардиро ба ин роҳ нишон додан кори хатост. чӣ гап мешуда боша Сорбон? Ту худ медонӣ ки ман ин кора намехостам. Марам намедонам ака, ҳар коре ки мешава ба хостаи худшон мешава. Айби ма буту нестай даҷа. хайти ҷара нигоҳ кӯз ма ҷо мера мебирам. вақте ки мо ҳамиҷа дуромадем ман гуфта будам ку шумо ҳамдигартона як аҷоиб нигоҳое доштем. додар кам тарак ором шав дар сари қаҳрат хулоса набро. одам ва одамгарии ма дигаи зиёд намешава ака. илтимос маро бибахшед. хомӯш ту дигар гап наза. хомӯш истод. ту ҳуқуқи гапзаниам надорӣ. додар ором ша камтар хита ба даст бигир. дар зиндагӣ ҳама хатогӣ мекунам. не ки бояд пас аз хатогӣ одам ислоҳ шавад. а ту чӣ кор кардӣ? рости гапро гӯям, ман аз аввал ба ин кор розӣ набудам. маро бародарам маҷбур кард. манижа аз ҳад зиёд гузаронди ту. аз ҳад зиёд гузашт нагузашт дига мада фарқе надорад. ака, шидани туи мо сабаб дошт, лекин интихобро нодуруст кардӣ. сабаб чӣ буд? сабаб ҳамин буд ки Фаррух аз аввал аз оилаи камбизоат буд. акнун ҳозир дидӣ ки камбизоат шуда. сабаб ҳамин буд? бале. бас ки нарангбозира ту худат намехоҳӣ ки зиндагӣ добод шавад. ба ҳама шумо гунаҳкоред, на ман, на ҷомӣ, на Фаррух. ту Фаррух гуфта мемери кадом рӯзе номардира айтвори мардо омӯхтем. ба хоҳари ту се талло. оқибати пулпарастӣ. ман бо шумо як дақиқа суҳбат карданиям, агар мумкин бошад. фикр мекунам суҳбат кардан дига ягон чиза иваз намекунам. ба ин кора ман гунаҳгор нестам. Фаррух дар киҷоя? гунаҳгор ҳасти ё ки не, кори хуб накардӣ имрӯз дар пеши шавҳарат. акай Фаррух хона рафт, ба фикрам мебиёяд дертар. барои чӣ? чизе шуд нашуд, ман пушаймон нестам. ҷавоби маро ҷомӣ дод. ман мехоҳам бо Фаррух суҳбат кунам. фикр мекунам акай Фаррух барои якҷоя шиданатон қатъи суҳбат намекунад, чунки рӯзҳои наздик тӯй дорад. кай тӯй дорад? ҳозир як дақиқа акай Фаррух занг мезанад. баба ака. о акаҷонам инҷа дар шиштагӣ. манижа қатӣ. як воқеаи нохуб шид ба фикрам. ҷомӣ ҷавоб ша додай. бале ака. мехоҳам бо шумо суҳбат кунам як бор. барои чӣ? майли майли. хоб ака. чӣ мега Фаррух? манижа узр, не ки акай Фаррух гуфт ки ин гапҳоро бояд ман дар ту бирасонам. акай Фаррух мега ки биромада бирава иҷа. ҳатто барои кор қабул карданам ай фикраш гашт. ва мега ман дига дидани ӯ одама намехоҳам. тӯй дорам мега зарари хушбахтӣ нашава мега ҳам одам. бахшиш биромада рава иҷа. тақдир ба ман чӣ кард? дар охир танҳо мондам. Фаррух низ бахти худро ёфт. дунё дунё. алё Фаррух ма акай манижа. кӣ? акай манижа? киҷо даӣ кадом тараф одаӣ? мен парки асабдаям. ҳамун ҷабе ман як корро дорам. ҳозир пешит меям. май давай.
ҷон, ман мехоҳам дар як масъала қаттӣ суҳбат кунам. Ман ягон масъала қаттӣ гап заданӣ нестам ва гап задан намехоҳам. Дӯстум, пула дидай, хита гирифтай? Ман ҷуръат нестам қатмаи хали гап занӣ ва гап дастум нестай. Ихел ки боша, биё сар як мақсад биёему гузаштаро фаромӯш кунем. Ман гузаштаро давно фаромӯш кардагиам ва туро бахшидам. Мо ношиносем. Бароям қай пишти кор ворид шав. ҷураҷон, безор шудем. Ай бепулишам, ай бекоришам, чико кунем? Меҳнат кунам дар кор, меҳнат. Меҳнат? Ту меҳната дар чӣ мебинӣ? Вақте дар ягон ҷо заҳмат мекашӣ, анамра меҳнат мебинам. Ҳозир худат чико кардеси вабше? Иқа меҳнат гуфтеси? Меҳнат кардесам қатъи азман. Дидӣ? Қатъи кӣ кор кардести? Қатъи азна? Язнадориам хуб будаён? Барои ҳамин ягон язнаи хуб биёр. алё. Алло. Ма омадам акаҷон, дар куҷои меҳаббат пеши шумо биё? Ба Марса биё, ҳамунҷо мешам. Хоб, ҳоз миём. Хоб. Сулаймон ҷураҷон, ҳоз чӣ кор бурдаи ту? Ман кору бори пешинам. Вақти аз нав кор карда гаштам. Язна. Дар гузашта ба шинидани ҳамин калима хатогиҳои зиёд кардам. Чиро дар назар дорӣ? Ман нафаҳмидам. Мара рафиқон пулдор шидану ба воситаи язна дар дилам ҷо кард. Ман нафаҳмидам мақсади туро. Барои ҳамин ман пушаймонам. Афсӯс ки вақте қафо гардонда намешавад. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Чӣ хеле хоҳарҷон, соз саломатиёт нағз? Чӣ навигариё? Ҳама нағз акаҷон раҳмат. Навигариё ҳозираш да ҳичи. Шумо чӣ кор кардем? Чӣ бе тазиқ метавон? акаҷон, мо шуморо бо модарам аз аввал мегуфтем ҳамин гапора, вале шумо моро гӯш накардед. Хай акнун чизе буд гузашт. Ман фаҳмидам ки ӯ чӣ хали одамай ва ҷавобашро додам. Модарам ҳам шуморо барои ҳамин танҳо гузошта рафтанд ки шумо рӯи асосии вайро фаҳмед ки кӣ буданашро. Сахт пушаймонам. Ман акнун нафаҳмидам ки ту ва модарам ба фоидаи ман гап мезадаед. Ташаккури зиёд хоҳарҷон. Хайҷ гап не чизи буд гузашт. Дунё бедухта намонда ки шумо хозир шавед. намедонам чӣ кор кунам. Хай, якчанд рӯз дар ҳамин ҷо мемонем, баъд якҷоя ба пеши модарам меравем. худашам ҳамин тавр мешавад. акнун шумо чизе ки гӯед ҳамон мешавад. маҷбурам ба гапи шумо кунам. як бор ки ноҳурматӣ карда сухани шуморо рад кардам, бубинед ки ҳолам чӣ шуд. майлаш гапи шумо. кори гуфтагитона ҳамаша кардам ака, корон пеш рафтеста шигр раҳмат мегӯм шумода. ман да ҳозираш якта юрист дар коре барои корои ҳуҷҷатӣ ма таҳқиқ кардан. як шогирдам мондагӣ будам дар бизнеси дар душанбе будагим, ҳамун як шинос дора бениҳоят юристи нағзай. ҳамуро мегӯм файрод кунам. чӣ мегӯед шумо?
Дами Россиярам бачаҳакои тоҷике ки юридически факултета буд кардагиам бениҳоят бисёрам ва қонунгузории ҳукумати Россияро медонанд. Баъду юристи гуфтагӣ точ намедона иҷара, барои ки қонун ҷа Тоҷикистон замину осмон фарқият дора, барои ки иҷа федератсия ҷа республика. Ӯ юристи гуфтагим донишгоҳи Москваро хатм кардагиай ҳамаша медонавая. Хеле боша барои кор. Биёрш агар ки зур боша морам как юрист кор да мегирем мешо манфиати морам да умераса. Хам хали мекунам ака, ам юристи хитмона файрод мекунам, шогирд ман качи мебиёяд, дар иҷа шогирдум корои хитман бо кам ёрдам мекунам, дастгирӣ мекунам. Майли ака, барои савтитон ҳазор раҳмати калон, барои рекорд шумо дака бо мебиём. медонӣ барои чӣ маҷа файрод кардагием то? медонӣ инҷа куҷое? ҳо, дар ҳамин ҷо шинос шуда будем. Ман додарамро футбол меовардам ва шуморо ҳар рӯз дар ҳамин ҷо медидам. Сабаби ҳаминҷо омадан ту будӣ. Айқафод омадим, чанд қа ҳаминҷо омади, баъд дига пас сайни ҳаминҷо омадам. Сабаби ки иҷа файрод кардам, як гапи дига дорам, бо диққат гӯш кар. Натарсоне. ман духтара дӯст медоштам, ӯро гирифтанӣ будам. ошиқии мо самимӣ буд ва бениҳоят вай марам дӯст медошт. не ки афсӯс ки якаш дар байнмон даромад. бад намешудам инро барвақттар мегуфтем, маро ба умед кардем. ман боварӣ дорам ки ин дарса ҳама гузаштагиай ва мехостам ки ту бидонӣ. хайр, ман фаҳмидам қиссаи шуморо. шумо метавонед накоравед. барои чӣ бирам? ман просто тира қиссама нақл кардам. қиссатон хеле аҷоиб буде. вай духтар шу кард ва акаш вай дар як одами бой дод. ва ман тиаҷа барои дигар чӣ файрод кардагиам? бо чӣ? ягон қиссаи дигар дорем? қиссаи дигари ма гӯш кун. ҳамсинфони ман ҳамаш уҷаи фарзанд доранд ва ман фарзанд надорам. мехоҳам зан гирам. мақсади гапатонро гӯед. мақсади ман ҳамия ки агар ки ман туро гум зани машавӣ, розӣ мешавӣ? аввал хонагиҳотонро равон кунед, баъд мебинед. раис телефон кард. Чӣ мега ака? билетит мегирем мераи Москва. Чӣ хе? Барои чӣ ман мерам? раис дар оҷа сохтмон кардестай, ҳамда юристи ба қувват дар корай, фақат туда боварӣ мекунам. Баъд ту чӣ кор мекунӣ ака? қатъи ман намерай? ман мегӯям як сарма ду сар кунаму ҳамуро бигирам. ахир розӣ шидӣ ака ё ки розиш кардӣ? ҳардумон ба як хулоса омадаем. фаҳмо ака. майли гап нестай, ман мерам. Не ки ахир туй та намебинам, да ба фикрам. туй главни нестай, главни кор пеш равад. рост кора бинем бо чидан мегирай, хеле шиштану хестан дар ҳар ҷо. баъди ки авус омадӣ мебием мечнем бо. гап нест ака. агар туи да чӣ хеле либос мепӯшитав? агар туи ки буд? раҳими пупсикай ко ҳавай зан мегира. ман веш намегуфтам кай зан мегирӣ, ман ахир туи ҳавая намебинам чӣ? чӣ хел намебинӣ? агар туи рафтанӣ нести чӣ? ваҳ ман тура нагуфта будам. ман пага билет дорам брат. ки ҷо билет дорӣ? ягон билети кино дорӣ? дубай мерам, дубай. неким ту дубай себайт кардӣ, сеюм борай рафтестӣ, ягон робша ёфтаи чӣ? несай бодам ягон билет бирем у тарафо. чӣ дагани оли ман қатъи аз нашкая чахчах кунам, мегумша ягон ёрдончӣ дар корш боша, тура мебарем қатъи мо. чихе ту сеюм бора айшоти язнад рафтестӣ? чӣ язнад уҷа да ягон бизнеси сахт дорад? бизнесо сахт мо ҳами тоҷикистонда телефон духӣ пухиам хеле чизо медурорем. язнара ёфта дига давлатиш дакатагӣ карда гашта. ангура бихир бохша напарс. ай вақте ма тура мешиносам ҳамун шайтони ту ба шайтонгарӣ дунёро хӯрда. пурияй ҳамиқа мардаки дорӣ ту? уна ҷавоб ша додум. бира бигиришаку. одам омӯзани ту омад, маро гуфтум биза бирра, ман туда кор надорам. ман намедорам ту дар гузашта чӣ коро кардагиву не ки ту бояд ин коро намекардӣ. ту ганда кори хато кардӣ. ман тура 100% фаҳмидестам. ман ҷа ягон гуноҳ надорам. чӣ претензия дорӣ бира дар худиш кӯр. ту я зиндагии обода вайрон кардӣ. биза бираем ҷа сара вайрон накӣ. фикр накӣ ки ин рӯзо дар сари ту намеояд. хай акаҷони намихе. насиб бози ман мерам аэропорт. шумо да барори кора дидан гиред. ҳай сорбонҷон, тарои сафед рафта эҳтиёт кихта. раис одамое ки боварӣ дора ҳама пеши худаш пайрод мекунанд. например ина ман худам.
дар ҳамҷа қазичанқа кор кардам дар кадом вайз фомондагман бароям қобус рафти эҳтиёт кун ягон кори лишни накун насиб иншолло тан ба қуллаи баланд мерасед. бале рост ака ҳеҷ кас боварӣ надошт ки шумо ба қуллаҳо мерасем. меган ку бо худододагон баҳс накун чунки вайора худо додагия. бале рост сорбон як совет метонтар ранги бародар ҳеҷ вақт ай зиндагӣ натарс ай пастиш асобина барои ки ту пага намедонед чӣ мешавад ва зиндагӣ дар кадом сахт мешавад. бароям қа чӣ гапе меганта чӣ коре меганта майли хобакагу сарда хамки кор кун. рост мегӯй ака гап нест ҳамаш қабул. хай шумо дар як бори дига барори кор туя бемотоқа бихирен. майли акаҷон хай бо алоқа даем ака корора диданги бевақт накунед. хоб دنیا عجایب است. ما کشوران خود را نمی‌دانیم. و کی بودیم؟ باید نیز این را فراموش نسازیم.